дар кӯчаҳое ки таваҷҷӯҳ кардем, ин район ё минтақаи Бруклин, Нью-Йорк як макони хеле хубе қарор дорад. Тандурӣ бачаҳои тоҷик аз Панҷакент инҷо бисёр таомҳои хубу лазиз омода месозанд ва аллакай маҳбубияти ин хеле ҳам рушд ёфтааст ва самимияту қабули меҳмонон хеле дар сатҳи лозима низ ҳаст. хостем як таваҷҷӯҳ кунем, назаре ба дохил намоем ки аллакай бисёр ҳам меҳмонон инҷо мардуми қисмати шарқи ки хос ба мамлакатҳои осиё аст инҷо меҳмон мешаванд. Аз аврупо ҳам хеле меҳмонон зиёд ҳастанд. таомҳои лазизи тоҷикона инҷо як шӯҳрати алоҳидаи худро дорад ва аксари он меҳмононе ки аз дигар минтақаҳои Нью-Йорк меоянд, лакай таомҳои лазизи инҷоро хеле хубтар ва беҳтар ҳам медонанд. Ассалому алайкум. ҳам бибинед ки меваҷот, ҳам тарбуз, ҳам гилос, ҳам қулфинай ва асос кор ки самимияти алоҳида аст. Ассалому алайкум. ако шумо аз куҷо? мо аз Самарқанд. Самарқанд. Саломат бошед. инҷо тез мебиёед? اینجا هر روز مونم. ҳар рӯз мебиёед. таомҳо чӣ хел? کدوم خورده بینه سن میگی. мо аллакай нӯши ҷон هر кардем روز ки میبیم ناسی میبیم در روز. нағз аст ки мебиёед. шумо ма Самарқанд? نه سلام علیکم. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. як муоширату муносибати хуби кормандон як тараф ва таомҳои лазизи инҷо фикр мекунам ки боз шуморо бештар ҷалб мекунад ба инҷо. дар Нью-Йорк инқадар самимият, бубинед кулчаҳои тоҷикона, таомҳои миллии тоҷикона хеле ҳам бо як самимияти алоҳида. ана ин ҷоҳо гӯшаеро ки мо мебинем дар ҳақиқат ҳам хизматҳои шоисаи бачаҳо дар сатҳи олӣ ҳастанд. худро маърифӣ кунед. السلام علیکم. نام من سهیل. суҳайл ҷон, ба мардум хизматрасонӣ чӣ хел? در سطح عالی حرکت میکنیم که همه روزه هر نفری که اینجا میگوید طعام‌های ما رو میخورد، کمی هم باشد که هم لحظه مزه طعام‌های ملی خود را در اینجا ما همه رسانیم. چند نفرید از پنجاکент дар Нью-Йорк? حساب تا حال نکرده. ва не, ман дар назар дорам ки хизматгороне ки ҳастанд, ошпазҳое ки инҷо кор мекунанд. 10 نفر ما در اینجا کار میکنیم. саломат бошед. таомҳои миллӣ чӣ тайёр мекунем? ман манту дидам, самбуса дидам. البته ما از طعام‌های ملی ما مثلا شوربا داریم، ما لغمن تیار میکنیم. ما توش بیره که مثلا میگم ما با آبش تیار میکنیم، خانم تیار میکنیم، مانتو. چند نمود ششلیک ما با هست اینجا. چکی میبینید در دست شما مونده سمبوسه تندوری ما با هست. از اینجا از ترکیب مفکر با کدو، علفی ما اینجا پیراشکی میکنیم، دیلیشی میکنیم. چکی میبینید در اون ما 3 تا تندوری داریم که در اونجا ما فقط سمبوسه بولازه تیار میکنیم. самбусаҳои аллоҳида аз гӯшти гов гӯсфанд? از گوشت گاو و گوسفند. аз мурғ истифода намекунед? سمبوسه نه از گوشت استفاده. ва салатҳои аллоҳида мебинем ки инаҳом тоҷикона тайёр мекунед. بله شیرینی هایی که در نزد در پایان میبینید اینا همش میدوی، نپالیون، پسلاوا، چکچک میگه همش با محصولات خود ما هست و در همینجا تایید میکنیم. таҷриба аз куҷо гирифт? аз Панҷакент? تجربه بله، تجربه از همه، از سمرقند، از تاجیکستان، از کلی تاجیکستان، از کلی ازبکستان. چون که کوخنیا ما چطور میگم میدل کوخنیا که هست اینجا از دو طرف ده، هم از تاجیکستان هم از ازبکستان. мардуми куҷо бисёртар меоянд? بسیارتر مردم همین ازبکستان، تاجیکستان، مردم آسیا مرکزی، از خود مردم امریکا هم اینجا میبینم نیستن. چندین ما میزاجانی داریم که همه روزا میبینم خوراک ما علاقه با ما دوست هستن. اینجا ما میدارم، اونجا ما از آنها نمیپرسیم که چی میخورید. علاقه میدونید؟ چند سال فعالیت میکنید؟ ما در اینجا 3 سال شد. نافرمانی برای این طرف خانه آشخانه ما
кули 12 сол шуд дар инҷо кора фаъолият мекунам. бисёриҳо мегӯянд ки мардуми нью-йорк ҳам хӯрокҳои шуморо ҳамроҳ мебаранд, яъне бо истилоҳи сабой. Сабой to go мегӯям ва чунки аслан бештар мардум дар инҷо мисол пагои ки мисол хӯроки пагои рӯзӣ мисол каме вақташон танг аст. Албатта инҷо медонам мо ҳамарӯза аз соати 7 то 30 пагои ҳама хӯрокҳо тайёр. Аммо бисёртар калимаи to go-ро истифода мебарам ва дар пакетҳо андохта метиҳем. саломат бошед. Асалҳоро мебинем ки гиёҳҳои алоҳидаро ки инҷо ҳам як чой чанд намуд. Инам фикр мекунам як таҷрибаи ғанӣ ба ғанӣ будани чи кухнии тоҷикро нишон медиҳад. Иштарак мебаред инҷо мураббоҳое ки мисол чое ки мо аст инҷо аз шарикони мо аз Озарбойҷон мисол беҳтар маҳсулотро мебаранд. Бисёртар маҳсулотро боз инҷо аз дигар шарикони мо дастрас мекунем ва мизоҷон тақсим мекунем. Добро пожаловать. Здрасте. Как вы? Спасибо, хорошо. А вы не спросили нас, хотим ли мы, чтобы нас снимали? Спасибо, я извиняюсь, но как кухня? Понравился? Очень. Еще, да? Если не секрет, вы откуда? Из Ташкента. О, совсем близко. Совсем близко. Да. дар ин миз аллакай дӯстони мо бародарони мо хӯрокҳоро танаввул карданд, хеле лазиз ҳам буд. Ман инро шоҳидӣ медиҳам. Чандин бародароне ки бо самимият инҷо сухан кардан, воқеан аз кори имрӯза самимитарин лаҳзаҳоте ки буд ва махсусан сокинони нью-йорк ва кишварҳои осиёи марказӣ аз қавқозу аз кишварҳои дигари аврупо инҷо бештар меҳмон мешаванд. муҳим он аст ки мо бо ифтихор аз тоҷик будан, аз таомҳои миллӣ лаззати шоиста доштанаш ифтихор мекунем ва бошад ки ин фарзандони бароманди тоҷик ба ин васила боз ҳам неъматҳои шоистаро, таомҳои миллии моро, хизматҳои арзандаро ва хӯрокҳои миллии моро ҳамеша таблиғ кунанд.